салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. бори новинка духтаро дар магазини 1001 майдачӯйда. нигоҳ кунед чӣ хеборакои хушрӯ омадай. ина партачо омадан 65 сомон. диден аз ино бо размери майдаш омадай 45 сомон. аз инам чанд рангая? мана духтарако аз инам чанд ранг омадагиай 45 сомонӣ. ана сулчикошон 30 сомон. мана ин намудако 30 сомон. беҳад хушрӯ ираку дафаш дарав гирифта будан. духтаро бозори корвона иҷа тарафи тило бозор рӯ ба рӯи 7 дарвоза. ман рақамҳои савдогарам мемонам. шумо суроғаша бо пратар аз хичон пурсен. ина иҷа ҳар хела стул омада. ина нигоҳ кунен 30 сомон 30 сомон. иношам 30 сомон на? ина ино ҳамаш 30 сомонӣ омадиян. видео кадести. салом алейкум тамошабинони азиз. ма имрӯз ойликома гирифтам. наконец сайрӯи чашмом дар мека. чанд кашта буд беруна буромада будам. ойликои мо 2 рӯз пеш гузашта буд. ирӯз ман рафтам ойликома гирифтам. ин нимшай бовар мекунед. ин ними ойликомай ман ҳамаша нагирифтам, барои ки дар картан пул дар кора да дастат неудобная магазин мери. алҳамдулиллоҳ худо ба шукр. вообще жилет намекунам. ай кори дуромадагим, ай ҳамаи зиндагим розиям, барои ки когда-то дар ҷангал зиндагӣ мекардам, зиндагии сахт доштам, лекин ҳамаи шумо шоҳид будем. ба ҳама шукронаи Аллоҳи меҳрубон мекунам. агар ӯ рӯзо намебуд ман ба ин рӯзо намерасидам. шумо ҳам мехоҳед ҳамин гуна пулҳо кор кардан, обязательно дар ватсап ман бинависен, якҷоя шуда кор мекунем. кочо мана иҷа бор бисёрай духтаро ҳозир нишон метем. и коврико омада бо 65 сомон. и барои кӯдако коврико ғав сакак. мана болоида бозӣ мекунанд кӯдако. мана ира бинед чанд та омада рисунка. ҳоят шабиё кушоен. ина духтаро пасудаям омадагиай. пасудоршам нишонтон метем. ана баданаи омадагиай чимадан 260 сомон. духтаро ира бинед калонакай. бисёр мара мепурсиден ки нархи чимаданоро гап занед. марҳамат 260 сомон дар ана магазин омадагиай. хушрӯвай. мана духтаро рисункаша бинед хушрӯ. нархиш чанд буд ки ҷон? 65 сомон нархиш. духтаро ҳозир хунук шидагиай. метонен амиёзи бигирем барои кӯдако. марҳамат мебуранд кӯдако бозӣ мекунанд. ғав сакак. мана ино барш чанд боша? и ба фикрам 2 ба 2 я хеле я 2 ба 2 майда. духтаро размериш ко хушрӯ беҳтарино фасон. мана 65 сомона. 65 сомон. мана духтарако 2 таш 25 сомона. ҳозир 11 сомон шид. акция шид. як донаш 11 сомон. иҷада бо ҳамин қа бисёр омада. диден инаи тиграко ҳамаш бори навай. мана калон калонай 10 симаш ҳастай 8 симаш ҳастай. иҷада ҳозир дар рафти навор нишон метем. ино шакл калонан духтаро 11 сомон шидагиян. мана интихоб бисёрай. бо худтон шахсан биёен ай пеш бинен бо нақстар мешава 11 сомон. мана болора бинен ҳамаш 11 сомонӣ. марҳамат. ина ёшам бинен, иша бинен. хулас бисёран. ин тараф боша духтаро 10 сомонӣ. ин намудошон ира бинен чиқа новинка чои хушрӯ омадай 10 сомон ин намудош. мана аз ин бинен чиқа хушрӯчаяй розочка доштай бо 10 сомон. мана ин 10 сомон. иношам 10 сомон. хулас ин тараф 10 сомониян духтаро. марҳамат биёен. бо нағз мешава. ай пеш худтон бинен бо ҷигаяй духтаро. ман рақамҳои яке аз анамин фурӯшандора мемонам. касе мисол имконияти омадан надора нависеншона доставкаям доран. мана марҳамат духтарако. инам хел новинкаҳо. и новинкае духтаро. и чандай? ишам дар ҷои 10 сомона мондагиай. ба фикрам 10 сомонаи духтаро. бо омада аниқ кунед. иам 10 сомай? бачи ба дар ҷои 10 сомай? и 2 таш 25 сом будай духтаро. мана
Ози пурсидем аниқ кадем ҷошда. Мана. Ана инош бегилш. Ино 10 сомон. Ина бо гулдошам. О, гулдоша нишон додем, ина ино бегилш духтарако. Хулас, ина мино ҳамаш аз ин тараф 10 сомона, 8 сомонотон ку? 8 сомонаям доран, 8 сомон. 10 сомон. О, мада 8 сомона шабо нишон тен. ин тараф пиёло 8 сомон, нами кадомеша ки мегирен духтаро пиёло 8 сомони. Мана беҳадам хушруча моделои новинка. Ино чанда? Ана духтаро новинка 25 сомон инаму душ. Мана инам новинка 25 сомон. Диден? Аҷоибот. Баъд ино омадагиай. Ишама 25 сомон. Мана. Ино 25 сомони духтаро. Ай чанд намуд омадай. Хулас ҳамаш 25 сомон. Ози бо нишон метем ки чӣ омадагиай. Духтарако и омадак. ин нархш чанда? Ази тамом шуда буд. Бисёре омадан наёфтан. Ҳозир омадай 25 сомон. Ира мо гуфта будем ки барои манту гирифтан беҳад хушрӯвай. Мана. Чанд намудаш омадай? Чӣ тавре ки мебинен? Нархошон навистагиай дар иҷа. Мана. ҳар чизакои хушрӯй даф омадай бароям духтарако. Бор ки навай чизе ки омадан наёфта буден. Ҳамин видеои мара диден дарав биёен ки тамом мешава. ин тараф ҳамаш 10 сомонаям. Мана. ҳар хела контейнер чо 10 сомони. Мана. Ана духтаро чӣ тавре ки гуфтум тарелкачои 8 сомонаям ҳастай. Ана из ин тараф ҳамаш 8 сомон. Мана 8 сомон, 10 сомон, баъдан 11 сомону 15 сомон. Хулас ҳама намуд нарх. Хушрӯча диден? Аҷоибот. На пиёлако. На ино новинкаям. Аз ин набуд. 8 сомон донаш. Ёдовар мешавам ҳамашон чиниян. Сафол нестан. Ҳамаш чини. Ана. Эҷада чанд хели сумкаяй. Диден? Рисункои фасон. Айна ино тарелкош аст духтаро, ина пиёлошам ҳар хелаш омадай. Инам нархошон 8 сомон. Бебинен. Чиқа хушрӯча. Ози адел игрушка мерем духтаро. Ҷои игрушкорам ҳар хела овардагӣ ҳастан новинка. Мана инора бинен 10 сум, 8 сум. Ина ино омадай новинка духтаро. Мана 10 сум, 8 сум, 5 сум. ҳар хелаи хулас нархушон игрушкара. Бакало омадай духтаро. На инамудо набуд. Ҳозир омадан 10 сомон донаш. ҳозир якчанд намуди дига бо обнӯшакое ва ёрамаш мода нишон метем. Ана инора бинен духтаро. Фасон бори новинка. 10 сомон духтаро. Мана. Иноям 10 сомон. баъдан духтаро. Нана ин намуд омадагӣ ҳаст. Ино бо трубочка доран. Нархошон 10 сомон обнӯшак. бори дигар такрор мекунам. ин набор аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор рӯ барои ҳафтум дарвоза. ҳафтум дарвозара бинед аз тарафи пажарка меиста. ин нуқтаи савдо бошад аз раҳи тараф, яъне тарафи Тиллобозор дар дуюм ошёна ҷойгирай. боварӣ дорам ҳамаи шумо аллакай медонед нуқтаи савдора, барои ки хеле шид аз иҷа ман навор мекунам. бе ягон душворӣ пайдо мекунен анами суроғара. хуласина намино ҳамаш 10 сомонӣ. баъд хеле пиёла доран. мана иноям 10 сомонӣ. ино калон калонан духтаро, ранги косаян. диден? аҷоибот. инчунин анам хеле чиваи омадагиан. фартуко ғавсан 10 сомон.
тамошобино ана ин амудо 75 сомон буд. И стулои калонанд ҳозир 65 сомонӣ шидагиай. бори навда арзонтар омад. марҳамат метавонанд биёен бо бинен чанд та ранг дора. попчиё вардагия ина духтаро иҷада медонед дамашник овардиян қа хушрӯ 20 сомонӣ бори навда калон ҳастай майда ҳастай. мана қа хушрӯванд духтаро ҳамаи размеро ҳастай. мана 20 сомонӣ донаш. мана хоҳишмандо бизи мекушоем. ира бинен аҷоиб 20 сомон. ина мардонаям ҳастай. ҳамқа интихобуш бисёр ай духтаро. бо ки омаден ай пеш хитон мебинен. ирае